ноҳияи дӯстӣ яке аз аввалинҳо шуда маҳсулоти барвақтиро ба бозорҳо пешниҳод намоянд. پیاز چسنک همه چی هسته. замин манбаи ҳамаи неъматҳои моддист ва пайдоишу ривоҷи саноат низ ба кишоварзӣ вобаста аст. аз ин рӯ кишоварзони ноҳияи дӯстӣ бо дар назардошти имкониятҳои дар ин самт фароҳам гардида заминро ҳамчун воситаи муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ истифода мебаранд ва барои ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ маҳсулоти гуногун кишту парвариш менамоянд. зеро самараи кори деҳқон дар баробари ғановати дастурхони мардум ва баланд гардидани сатҳи зиндагии худи онҳо кӯмак намуда истодааст. باید خواهد کرد که سال گذشته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان خواجگی دارا را از انداز یگانه سال 2021 آزاد کرده بودند که این هم برای دهقان یک دستگیری یک سبوکی از حسابی که انداز یگانه آزاد بودند خواجگی دارا را برای خواجگی دهقانی سهامدارا برای استفاده بردن از این حساب برای زمین‌هایشان داروهای مینرالی گرفته استفاده بردن حاصلناکی زراعتشون بلند شد سطح زندگیشون بلند شد در حقیقت در حدود جماعت دهات گردی گلمرودوف مردم درک کرده هست که امین از هر یک وجب زمین باید که ثمرانات استفاده برند دو زیاده از سه حاصل باید بگیرند. шумори аҳолӣ сол то сол афзоиш меёбад ва талабот ба озуқа низ бештар мегардад. дар чунин шароит истифодаи мақсадноки замин, баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзӣ аҳамияти бештар пайдо мекунад.
парвариши сабзавоту полезӣ ва сеҳ намудани майдони боғу тогзор яке аз самтҳои фаъолияти пурсамари кишоварзон дар ноҳияи дӯстӣ маҳсуб ёфта, бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва ҷорӣ намудани усулҳои муосир дар истеҳсолот, хоҷагидорон ба нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ ноил гардиданд. мо асосан дар заминҳои назди ҳавлигимон ба боғ ташкил кардагӣ ҳастем. асосан бана боғи модарӣ ки ниҳолҳо аз хориҷаворӣ шудаги ҳастанд, ино ҳозир аллакай мутобиқ шуданд. асосан ниҳолҳои шафтолу, зардолу, бодом, гелос, аллакай ин ҳосилҳои мо нағз ба даст оварда истодем. мо дар назди ҳавлигимон гармхона ташкил кардаги ҳастем. дар гармхона кӯчатҳои помидор, бодринг, дигар сабзавотҳо, полезиё яъне ҳандалак, дигар маҳсулотҳо кӯчатҳошон ташкил карда худамон хоҷагии деҳқонӣ дорем. дар унҷа парвариш карда истеҳсол мекунем. бозорҳои дохилии мамлакат дар фаслҳои баҳору аввали тобистон аз ҳисоби истеҳсоли сабзавот дар гармхонаҳо таъмин мегардад. муҳайё будани рӯзҳои сершумори офтобӣ, обу ҳавои мӯътадил ва заминҳои ҳосилхез имконият медиҳанд, ки бе истифода аз гармии иловагӣ ҳосил аз гармхонаҳо дар моҳҳои апрелу май пешниҳоди бозор гардад. айни замон кишоварзон дар ноҳияи дӯстӣ ба ҷамъоварии сабзӣ машғуланд. ҳосили сабзӣ дар баъзе аз қитъаҳо самараи кишти дуюм, дар қисми дигар кишти сеюм аст. нишондиҳандаҳои истеҳсолии ин маҳсулот дар қиёс ба солҳои қаблӣ зиёд аст. бинобар ин бозорҳо фаровон буда бо маҳсулоти тару тоза таъминанд. аммо захираи маҳсулот масъулияти ҷиддиро тақозо менамояд. вобаста ба ин, бо ҷалби соҳибкорону хоҷагидорон дар ноҳияи дӯстӣ сардхонаҳои замонавӣ бунёд гардидааст, ки дар мавсими ҳосилғондорӣ дар онҳо маҳсулоти ниёзи аввалия захира карда мешавад. ба таври кофӣ захира намудани сабзӣ имконият медиҳад, ки дар баробари фаровонӣ арзиши маҳсулот дар дилхоҳ фасли сол мӯътадил нигоҳ дошта шавад. назди ҳавлигимон як сардхона ташкил кардаги ҳастем. ҳозир айни вақт ҳозир дар сардхона қариб 20 тонн зиёд маҳсулот дорем. як ду рӯзада то 100 тоннаро пур карда ҳамин маҳсулотро захира мекунем. ҳар сол мо то ин дарахтҳо баланд шудана байни қатора бодринг, помидор, дигар зироатҳоро киш карда парвариш мекунем. ҳамин маҳсулотро хариб намехарем, чунки худамон картошка аллаканодаки ҳастем. баъд дигар ҳама маҳсулотҳое ки истеъмолӣ аст худамон парвариш карда худамон истеъмол мекунем. бисёр мардум бисёр меҳнаткашанд. ино асосан мана сабзавотҳои барвақти, яъни карам, гулкарам барвақттар парвариш кардани ёд гирифтагиян. аллакай мана ба бозор карами барвақти, сабзи, пиёз, дигар ҳама маҳсулотро худашон истеҳсол мекунад, парвариш мекунад. истифодаи мақсадноки замин хоса қитъаҳои наздиҳавлигӣ аз ҷумлаи ҳадафнок истифода бурдани замин аст. дар муҳлати муайян ва мавсими киш намудани зироати кишоварзӣ дар қитъаҳои наздиҳавлигӣ ва хоҷагиҳои ёрирасон захираи ҳарчи бештари маҳсулот барои давраи тирамоҳу зимистон ва барои солҳои минбаъдаро таъмин менамояд. сокинони ноҳияи дӯстӣ дар заминҳои наздиҳавлигӣ зироатеро интихоб менамоянд, ки ҳосили хуб дода тавонад ва аз ҷиҳати иқтисодӣ манфиатнок бошад. гирифтани ду се ҳосил аз ҷиҳати иқтисодӣ манфиатнок буда имконият медиҳад, ки сатҳи некуаҳолии аҳолӣ боз ҳам беҳтар гардад. дар ҳудуди ҷамоат 1784 гектар замини корами обӣ мебошад, ки дар ин зиёда аз 800 адад хоҷагиҳои
دهقانی کار و فعالیت میکنن. اساسا در حدود جماعت ما 520 هکتار خوجگی که سمتشون باغ پروری میباشد فعالیت میکنن. قریب 200 خوجگی زیادتر سمت پختکاری میباشد. در جماعت دهات گردی گلمرود قریب تاگی 600 هکتار غلادونگی ها کش کرده شده است. در میدان 80 هکتار پیاز کش شده است. در میدان قریب 25 هکتار سبزی کش کرده شده است که خوجگی داران و سهامداران خوجگی از حساب زراعت های کشاورزی برای بلند برداشتن سطح زندگی خود کار و فعالیت میکنند. боғпарварӣ аз соҳаҳои муҳими кишоварзӣ буда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва баландбардоштани сатҳи некуаҳолии мардум нақши назаррас дорад, чунки тавассути бунёди боғҳои нав садҳо ҷойи корӣ ба вуҷуд омада, дар баробари истеҳсоли меваҷот дар коркарди он низ аҳолӣ ба шуғли мавсимӣ фаро гирифта мешаванд. ин аст ки дар асоси дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар ноҳияи дӯстӣ ба рушди соҳаи боғу токпарварӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, дар натиҷаи табодули таҷриба ва барномаҳои давлатии рушди воқеии соҳа таъмин гардидааст. سهامداران خوجگی های دهقانی از حساب حاصل انار بسیار فایده بلند میگیرند. مثال یادی از هر یک هکتار از 8 تا 10 تن حاصل میگیرند. هم ذخیره میکنند، هم زیادیش برده در بازار میفروشند که سطح زندگیشون بلند شود. از زمین های نزد حولگی سر کرده تا زمین های یاری رسان به معنای زمین های پرزیدنتی ثمراناک استفاده میبرند. بسیارتر در اونجا سبزیجات ها کش میکنند، گندم، پیاز، کارتوشکا. حاضر در حدود جماعت دهات گردی گلمرود کشتی کارتوشکا و تمامی سمتهایش مردم در کردگیان کش کرده ایستادند. гул кардани дарахтони бодом, зардолу ва қисман шафтолу бозгӯи он аст ки боғдорони ноҳияи дӯстӣ дар баробари пешниҳоди сабзавотӣ барвақтӣ имкон доранд ки меваро низ яке аз аввалинҳо шуда пешниҳоди бозорҳо намоянд. таҷрибаи олимону натиҷаи меҳнати софдилонаи боғпарварон нишон дод ки имкониятҳои баланд бардоштани ҳосилнокӣ ба ҷорӣ намудани навъҳои серҳосил вобаста мебошад. барои ба даст овардани ҳосили фаровон ва меваҳои хушлаззат диққати асосӣ ба навъҳое дода шуданд ки ҳосили онҳо таъму лаззат ва сифати хуб дошта бошанд. ҳоло кишоварзон дар баробари мондани обҳои захиравӣ ба анорзор машғули додани ғизо ҳастанд, зеро онҳо хуб медонанд ки таъмини саривақтӣ обу ғизо омили асосӣ барои гирифтани ҳосили дилхоҳ аст. برای خاطر گرفتن سال آینده آب ماندیم اول، بعد پاردهی را ترک کرد. 15 تن 16 تن انار میفروشیم. ما 10 تا تک 12 تا تک زمین یارتان هم داریم. ها گندم میکاریم، بعد وای شغل میکنیم. таҳлили муқоисавии дурнамои инкишоф нуфузи бештари аҳолӣ ва дар ин замина кам гардидани заминҳои корами обӣ тақозо менамояд ки ҳар як қитъа замин бояд бо мақсади ҳар чӣ бештар рӯёнидани маҳсулоти кишоварзӣ истифода шавад. дар робита ба ин кишоварзони ноҳияи дӯстӣ ҳадафашонро ба он равона намуданд ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро дар баробари васеъ намудани майдони киш аз ҳисоби баланд бардоштани ҳосилнокӣ таъмин намоянд. ҳоло дар ноҳия зироати дар тирамоҳ киш гардида нашъунамои хуб дошта меҳнати софдилонаи кишоварзонро бозгӯ менамоянд. шудгори замин бошад бо истифода аз техникаҳои тасмачарх пурра ба анҷом расонида шудааст ки кишти пахта ва сабзавоту полезӣ ба роҳ монда мешавад. ما 612 نفر کارگر داریم، سهامدار خواجگی. بسیار منتداریم که محترم پیشوای ملت جناب والی سال گذشته از انداز آزاد کردن 245,000 سامانی را تشکیل کرد. تکنیک خریداری کردیم. تخم
тухми пахта истиқсол мекунем, дигар номудҳои зироати хоҷагира тухмеша, гандум, маккаҷворӣ. Кишти тирамоҳӣ мана 150 гектар гандум коридем, 10 гектар пиёз коридем, 15 гектар картошка коридем ва дигар зироатҳои хоҷагӣ корида истодам. бо назардошти он ки бетухмии хушсифат кишти зироат таваккалӣ аст, хоҷагидорон ҳам дар такя ба сифати тухмияшон дурнамои ҳосилро муайян месозанд. дар ноҳияи дӯстӣ хоҷагиҳое ки фаъолияташон дар самти истеҳсоли тухмӣ равона карда шудааст, истеҳсоли тухмиро бо назардошти таҷрибаи назариявию амалии муосир ба роҳ мондаанд. зеро бо татбиқи илм дар истеҳсолот метавон истеҳсоли маҳсулоти ниёзи аввалиндараҷаи мардумро ба маротиб афзун намуд. 170 тонна, 175 тонна ҳар сол тухмӣ захира мекунем. мана имсол 180 тонна тухмӣ захира кардем. намудои мая 455 овардагим, намудои мая 555, адин 125. ҳозир мо R1 истиқсол кардем. соли гузашта мо 35-40 сентнер ҳосил гирифтем. бисёр нағз аст ки гармида тақотовар аст, шонарезӣ намешавад. фаъолияти хоҷагиҳои тухмипарвар бештар ба истеҳсоли чигити тухмӣ равона гардида, захираи тухмӣ бошад дар анборҳо зиёд буда, навъҳо вобаста ба хусусияташон дар ҳолати риояи агротехникаи парвариш ҳосили баланд медиҳанд. бо мақсади дастгирии давлатии кишоварзони мамлакат ва таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми кишоварзони мамлакатро барои 1 сол, яъне дар соли 2021 аз пардохти андози ягонаи замин озод намуда буданд. дар соли 2021 аз пардохти андози ягонаи замин озод гардидан ба кишоварзони ноҳияи дӯстӣ имкони ҳарчи бештар аз худ кардани заминро фароҳам оварда, хоҷагидорон имкон пайдо намуданд ки дар ғановату фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ саҳми бештари худро гузоранд. омори муқоисавӣ нишон медиҳад, ки маҳз пешниҳоди сабукиҳои андозӣ шароит фароҳам овард, ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш ёбад. вобаста ба иқлиму хок ва дигар омилҳои барои инкишофи растанӣ муҳим, интихоб ва обёрӣ намудани заминҳо яке аз ҳадафҳои муҳим дар самти азхудкунии заминҳо дониста мешавад. зеро тавассути азхуд намудани заминҳои нав ва беҳтар намудани ҳолати мелиоративии онҳо ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ баланд гардида, сифати онҳо хуб мешавад. ҳоло бо истифода аз техникаҳои зарурӣ дар ноҳияи дӯстӣ заҳбуру заҳкашҳо тоза гардида истодаанд. мо ҳаракат кардем ки барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии замин ҳар як хоҷагидорро бо тарзи фаҳмондан ва ташкил намудани техникаҳо заҳбуру заҳкашҳоро тоза кунем. минтақаи гаротӣ ва хоҷагии эшбек саттор, яъне ки кандани заҳбуру заҳкашҳо бо суръат давом дорад. заҳбуру заҳкашро тоза кунем, беҳтар намудани ҳолати мелиоративии замин, серҳосилӣ аз шӯрию аз серобии заминҳо, яъне ки тоза карда мешавад. 100 километр заҳбуру заҳкашҳое дорем ки дар нақшаи имсолат 26 километр, яъне ки бояд мо тоза кунем ва мо имрӯз наздик ба 20 километр, яъне заҳбуру заҳкашҳо тоза карда шудааст. дар рӯзҳои наздик мо нақшаи худро иҷро мекунем. соҳаи кишоварзӣ муҳимтарин сарчашмаи ҳаёт барои инсон буда, ҷомеаро ҳамеша ба неъматҳои моддӣ таъмин мекунад ва барои истеҳсоли маҳсулоти гуногун имкон фароҳам меорад. кишоварзон бо истифода аз таҷрибаи андохта ҳар як қитъа заминро самаранок истифода бурда, ҳосилнокиро на аз бештар кардани майдони кишт, балки аз ҳисоби баланд гардидани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ таъмин намуданд.